Assalomu alaykum barkuli подписчикон. Баркули подписчикони телефон тиҷи. Бародари азиз, чиқаде ки ман гуфтам чӣ саволу чӣ проблемаи телефонтон дора, ғайри ғалтондан, чӣ программаи чизеро ки намефаҳмед дар тариқи комментария бинависен бародаро. Ма ғайрат мекунам ки ба шумо ёфта ва видео карда нишон додам. Гуфтаниём бародарои азиз, пешаи видеоро сар кардам, функсияи нави настройкаро нишон додам ба шумо. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам лайка биҷоқин, поделиться кунен дар имо ва комментариё фикрҳои худтона бинависен. Пешакӣ раҳмати калон сар мекунем видеоро. Бародарои азиз, чӣ қадр ки ба шумо сообщение меояд, вақте ки мисол ягон рафиқатон ягон кас сообщение равон мекунад, сообщение ду намуд меояд. Бародарои азиз, дар телефони Android, телефони ман Samsung Galaxy A10 ҳаст. чӣ қадр ки мебинем бародарои азиз, сообщение меояд дар рӯи экран. ҳозир ба шумо тарзашро ман нишон медиҳам. медарем Мегафон Pro. вибират мекунем баланс SMS. чӣ қадр ки диден нигоҳ кунем бародари. диден чӣ қадр боло дар экран омад майдаҳак. ин якум тарзаш. медарем настройкаи телефон. вибират мекунем уведомления. чӣ қадр ки дидем бародарои азиз, экрани телефонро нишон додагия болош ба майдаҳак. дидем каротки подробноша вибират мекунем бародарои азиз. сообщение аз инҷо нест мекунем. боз медарем дар Мегафон Pro, услуга Мегафон, баланс вибират мекунем. бародарро нигоҳ кунем. тарзи SMS дигар шуд омаданаш. касоне ки намедонистанд, мисол калон бояд бинанд сообщении телефонро. бародарои азиз, чӣ қадр ки диден, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки лайка монен, то ки канали мо аналитикаш хуб шавад. раҳмат бачаёча.